ассалому алайкум бародаро. Бонки Миллии Тоҷикистон 15 август яъне имрӯз доллар 10.25 1000 рубл 164 сомону 50 дирҳам, евро бошад 10.61 бонкес. Хата доллар 15 август доллар 10.25 1000 рубл 164 сомону 50 дирҳам, евро бошад 10.45. Алиф бонк доллар 10.25 1000 рубл 164 сомону 50 дирҳам, евро бошад 10.50. дар ҳама банкҳо бародарои ҷон доллар, евро ҳамаш яке. ва ногуфта намояд лайк, подписатсия фаромӯш накунед. боқи сарбаланд обод бошед. худо нигаҳбонтон бошад.